ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали хонатаҷаи мардуми ютуба. макаса созани рӯз 18 декабри соли 2024 барои шумо навор кардем то охир тамошо кунед. пешакӣ номеро барои реклама карда мондем. замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯй кунед. навори баъдна дар тикток, дар ютуб, инстаграм реклама карда, фасон карда бари тамошобино пешниҳод мекунем. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат хона, квартираҳоятона фурӯхта битем иншоалло. ирӯза наворда ҳастай. якчанд аппаратҳо рӯй кардан, мошино рӯй кардан, квартираҳо рӯй кардан, заминҳои фурӯшӣ рӯй кардан, хонаҳои назди ҳавлигӣ рӯй кардан. хулос аз ҳамаи нуқтаи Тоҷикистон дорем бачаи азиз. фақат навора одаме боша ки сабр карда то охир тамошо куна. мо навора пешниҳодтон мекунем фақат ба хотири пешрафти канали мо дӯстон. ҳама каса ядонаи лайка бизанен, дар канал подписатсия кунед. ман навора сар мекунам, шумо навора тамошо кунед. эълона мо сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Тоҷикистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки шавқу ҳаваси омӯзиши забони англисиро дора, ана рақамҳои +9 971 WhatsApp шунай, ҳамин шахсиятҳо тариқи онлайн шумода забони англисиро пирра карда ёдтон метиҳанд. касоне ки мақсад ҳавасманд ҳастен, хоҳиши омӯзиши забони англисӣ дорен, хоҳишманд ҳастен ки мақсад тамоми рӯи олама то хӯрда бигарден ва дар зиндагӣ роҳи худтона биёбен. мақсад мега забон донӣ, ҷаҳон донӣ. ҳамин шахсият як апашкай занг бизанен, ҳамроҳш мастия кунед, шумода ёдтон метиҳад бачаҳо. мегзарем ба аввалин хонаи иҷоранишинӣ. ҳамин шумо хоҳиш карден, мо навор кардем бачаҳо азиз. хонаи иҷоранишинӣ аренда комнат дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Гулпарвар ҷои беҳтарине. мега ина хона мана хона нигоҳ кунед. ду хона бо калидор, масоати обши заминаш хати 1,5 сотик замин, нарх моҳона 2500 сомонӣ. агар аз номи канали мо гап занен, мақсад арзонтон мекунам бачаҳо азиз. аз номи канали Хонатаҷа Саудо ТВ биген. мақсад метавонанд студентҳоро ҳам қабул кунанд бачаҳо азиз. просто ки хонаро мега тоза нигоҳ кунанд. ина маромат пажалса. шароитҳо созай. кухни, баня, ҳоҷатхона, оби гарму хунук дора, қолинам дора. занг занен, рафта бестен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара деҳаи шаҳбури кӯҳнада қарор дорад. дӯстон азиз, чоркомната масоати 12 сотик замина ташкил метиҳад. ҳавлии калон, гирдаш маҳкам кардагӣ тапа тайёр. хулас хона барои зиндагӣ кардан мешавад. 4 хонаи 7/3, фақат як тош ремонт кардагиай, дигарош коробкаҳай метавонед даромада зиндагиро сар бикунед. як калидори 7/3, кухни ва баняи алоҳида, ҳавзи 12 тоннага барои об гирифтан, ҳоҷатхона дора. гирди хона бо семенблок маҳкам кардагӣ, дарвоза дора, светам дора, об наздикай, якчанд дона дарахтони мевадиҳанда ҳам дора. хулас барои зиндагӣ тайёрай. занг бизанед. мегзарем ба сеюмин аппарати фурӯшӣ. аппарат барои кислород додани бемориҳои вазмин мега истифода нобурдаҳай. истифода нобурда айни ҳол дар шаҳри Истаравшан дар Гули Сурх қарор дорад. нархш мега ки 32 000 рубл. курси ҳозира
ами 3300 yoki 400 сомон мешавад. Ина марамад кадумида дар корай дар WhatsApp-шон занг бизанен, бу арзонтон мекунад бача азиз. 32000 рубл. Хулас мега хидм мега овардам, истифодаш умуман набурдам оли. Ҳамира просто ака хайбо сум дар корай савдош мекуне мерава. Арзон мондан ки дар ҳол савдо шава. Занг занен, масъя кунен, маъқул боша бигирин шава бача азиз. аммо бемориҳои вазмин ҳастанд ку кислород метиҳад, барои ҳамои нами аппарат мақсад махсус истеҳсол шудагӣ занг занен. наворда пабратски лайкора бизанен, подписатсия кунен, далши навора тамошо кардан мегиред. мегзарем ба чорумин эълони рӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри бохтар дар деҳаи мирзообод тарафи МЧС-да қарор дорад. 3 хона 9 сотих масоҳат дорад. нархша мега 320000 сомонӣ мегам, бо арзонш мекунан. касоне ки мехара занг бизана, масакне документо сатфоизай. мактаб гдета 15 минут роҳай. хоб аз хона то роҳи калона 200 метр, аз роҳи калон то района мега таксиё 3 сомонда мебара бача азиз. мағоза аптека наздикай, хона хулас ҳам хеле шароитҳои беҳтарини хуби замонавӣ қатъ кардагай. хонара соли 2018 сохтиян, ба лои деволи лоӣ бардоштиян, ремонтоша фасон кардиян. мақсад арзон камтар мешава, кредит намешава. хеле алиш, хеле масъалаҳо қатъи бача азиз, нороҳатшо накунен. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ ҳарш мондем. срочна 320000 савдо карда мешава дӯстон. мегзарем ба панҷумин эълони рӯзамон. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. 8 сотих замин масоҳат, нарх боша 80000 сомонӣ мегӯянд. дар 80000 сомон ҳамин замина метавонем бихарем бача азиз. WhatsApp-шон 23 ва 22 ҳозир занг занен. хоб барои 4 дар хона мега битонош рехтагӣ. мардуми маҳалла зиндагӣ доранд. суммон дар корай мефурӯшем, 80 та муомилаш мекунем. касоне ки серьёзни харидор ҳастанд, ҳамон нафаро метавонад занг бизана, мас якна бо ягон сум иншоалло и тараф мегзаранд. муомила када бигирем бачаку азиз. лайко қатъи навора поддержка кунен. YouTube канали аслии мо дар бо номи Саудо ТВ ҳай, гузашта тамошо кунен. хоб баъдан хона, замин, мошин чизе боша рӯӣ кунен, мо ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки рӯӣ кардан дар ноҳияи шаҳри Туз дар деҳаи 44 чашма қарор дорад. просто хароши места бача азиз. зури ба ҷои зур 44 чашма. 12 сотих замин масоҳат, 5 хона, нарха 300000 сомон меган, муомилаи хуба мекунаша. рақамҳои дастӣ WhatsApp шонда занг бизанен. ошхона, ҳамом, аловхона, оғил дора, гирдаш маҳкам. беғарзи 3 хона дигарош мақсад ремонт надора мега. 3 хона шикатур кардагӣ. хоб ремонт миёна, ҳуҷҷату 100% об свет ҳастай. конкретни харидорои серьёзни боша, муомила дора. ина марамад дар WhatsApp 5161 ёки рақамҳои Тоҷикистон ахираш 5061 да ҳозир занг бизанед, масъят карда бигиринша. ҳамин ҳолат инами састани хона 300 та савдо карда мешава бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин эълони рӯзамон. BMW 3 ҳастае ки рӯимон кардан дар Қубодиён. соли баромад 92 сол, объёмиш 1.8, кашиши зур хати, бензини холӣ, нарх 33000 сомонӣ. шумо дар 33000 сомон бачаку аз ҳамин BMW-ра метавонед ҳозир бихарен. рақамо фақат номерои холӣ дӯстон 0316 да занг мезанен. 4 балон нав, ҳуҷҷату утилизатсияш қати 10 рӯз мегашид кадем нав кадем. хулас ин масъалаи ҳуҷҷату пашти 1 сол ҳастай. утилизатсия якумра 33000 да мефурӯшем, бензини холӣ, муомилаи сӯзам мешава. любителои BMW бошин агар, мақсад ина марамад ёки ягон дӯст бародаратон BMW хар боша, ҳамин номерои ҳамин соҳибхонара рӯишон кунен. иншоалло можед ваё бихаран, можед худтон бихарен.
баъдан чӣ гуфтанем, хонаҳотонро вақте ки рӯӣ мекунен, видеонавор карда фасон карда рӯӣ кунен. Квартираи фурӯша астае, ки дар шаҳри Душанбе 8-ум этажда қарор дорад. Ду комната 61 квадратни метр. Нарх мега 370,000 сомонӣ. Шаҳри Душанбе, Калсавои Профсоюз. Дом новостройка, ремонт, коробка, иҷозати ремонт ҳастай. Обсветш мега постоянӣ дора. Документу 100%. Мактаб Садик наздикишта ба доллар 33600 доллар, ба рубл 3,80,000 рубл. Бо арзонаш мекунанд. Хона ҳамин состоянии коробка, иҷозати ремонт дора. Метонен маслиҳат карда бигирен. 8-ум этаж, ду ҳуҷрага, 61 квадрат, 370,000 сомонӣ мега. Занг зада маслиҳат кунен. хонаи фурӯша астае, ки дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати Ғалаобод, деҳаи Меҳнатободда қарор дорад. Се хона масоҳати 18 сотиқ. Нарх 250,000 сомонӣ. Ватсапшон 63 66 метонен ҳозир занг бизанен. Се хона, як долон, ду хонаш мега 6 ба 3, як хонаш 5 ба 3, долоншам 5 ба 3. Замини хона мақсад 18 сотиқ. ҳардуш 18 сотихӣ. 8 сотихи дига презентӣ дора, масҷид, мағоза дорад, мактаб ва бунгоҳи тиббӣ дорад. 1,5 километр бунгоҳи тиббӣ масофа дора. Хуб, свет постоянӣ ҳастай, об постоянӣ мақсад нестай. Хонара балои сохтан, ремонтҳои хона миёна ҳастай. Ошхона, анҷумхона, ҳоҷатхона оғил дорад. Каҳдон, ҳезумхона дора, ҳамом дора. як кули 36 тонага ҳам дора. ҳуҷҷатакош 100%. ҳай касе ки мехара, ина маслиҳат мекунем, занг бизана. Квартираи фурӯша астае, ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, доми 5 этажа, 3-ум этажда қарор дорад. Ду хонага 45 квадратни метр. 45 квадратни метр. 270,000 сомон нархи квартира пешниҳод шид. Бачаҳо азиз, Ленский район, пеши базаи радиостансия, доми новостройка, ба доллар 24,500, ба рубл 2,250,000 рубл. Бо арзонаш мекунанд. Ремонт замонаи, обсвет постоянӣ, ҳуҷҷатака 100%, мактаб, масҷид наздикай, садик наздикай, ремонту фасон бад нестай. Касе ки мехара, просто бачаҳо 270,000 сомонда инами духонагара метонен бихарен. аки даврои пеш, мақсад як 4-5 сол пеш мебад, хай 270 можид наарза. Неки айни ҳол нархҳо гарени қиматай. 270-та успет кинен, бигиренша. Срочно савдош мекунад. Темболи 3-ум этаж, ду ҳуҷрага, 45 квадрат, ремонту фасони замон. номерои ма барои реклама кардан. Мошин, замин, хона, квартира чизе бошад, дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариё менависен. Фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. Лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед.